салом дӯстон, мавзӯи асосие ки кулли мухлисони футбол ва алахусус шумо интизор доштед қатъ шудани бозии мунтахабҳои Аргентина ва Бразилия мебошад. Ҳамагон мехоҳанд ки рӯшаниҳоро ба ин мавзӯъ бишнаванд. Агар нафаре то ҳол хабар надорад, мо имрӯз видеои худро ба ҳамин ҳодисаи нангин мебахшем. Ягон бор надида будем ки дар пахши мустақим бозиро ба ин тартиб файсал бикунанд. ҳоло ки футболи даставӣ дар танаффус аст, моро дар ҳама қитъаҳои ҷаҳон бозиҳои даври интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 интизор аст. Рақобатҳо хело шавқоваранд ва барои ҷолибтар шудани тамошои онҳо дӯстонамон аз 1x коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Дар оед регистратсия кунед ва дар аввалин пардохт то 1140 сомонӣ ба даст оред. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. гап сари он меравад ки дар доираи бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон мунтахабҳои Бразилия ва Аргентина байни ҳам рақобат доштанд. Аввалтар аз ҳама кулли мухлисони футбол пай мебаранд ки дар Амрикои Ҷанубӣ аз ин бозӣ воқеиёти муҳимтар вуҷуд надорад. Бозӣ оғоз шуд. Кулли мухлисон аз саросари олам дар назди экранҳои телевизион нишастанд то баъд аз финали Копа Америка аввалин бор рақобати Месси ва Неймарро тамошо кунанд. Ногаҳон дар дақиқаи 6 ба майдон намояндаҳои агентии миллии тандурустии Бразилия Анвиса ворид шуданд. Онҳо ба рафти бозӣ дахолат карда рақобат боз дошта шуд. Маълум гардид ки 4 футболбози мунтахаби Аргентина ба қоидаҳои карантин риоя накарданд ва бо роҳи қаллобӣ вориди ҳудуди Бразилия шуданд. гап сари 4 намояндаи премер лигаи Англия меравад. Инҳо ду футболбози Астон Вилла Эмилиано Мартинес ва Эмилиано Буэндия, ҳамчунин ду футболбоз аз Тоттенхем Ҷованни Ло Челсо ва Кристиан Ромеро мебошанд. Тибқи қонунҳои беҳдошти Бразилия, он нафароне ки аз Британияи Кабир ба Бразилия меоянд бояд 14 рӯз дар карантин шинанд. Тибқи хабарҳо, футболбозони номбурда ҳангоми омадан ба Бразилия ба сарҳадбонон маълумоти дурӯғ дар бораи он пешниҳод карданд ки чанд муддат дар Британия набуданд. Шояд онҳо гуфта бошанд ки чӣ хели Британия, мо дар Англия будем, аммо дар ҳамин ҳолат ин ҳилаи онҳо намегузарад. Пас аз дарёфти маълумоти дуруст, намояндаҳои Анвиса ва пулис ба меҳмонхона барои депорти 4 футболбоз рафтанд, вале дер карданд. ҳайати мунтахаби Аргентина то ин вақт халаке ба бозӣ рафтанд. Тасаввур кунед ки ба монанди филмҳои Голливуд мошинаҳои пулис ва автобуси мунтахаби Аргентина дар кӯчаҳои Сан-Паулу пойгаи ташкил карданд. Таъқиб то ҷое давом кард ки пулис аргентиниҳоро танҳо дар дақиқаи 6-уми бозӣ дар дохили ҷаримагоҳи Бразилия дастгир кард. Агар воқеан ҳам 4 футболбози аргентинӣ бо роҳи қаллобӣ сарҳадро гузаштанд, ин як нодонии онҳост ва аз рӯи адолат бояд мағлубияти техникӣ ба Аргентина дода шавад. Аз тарафи дигар, агар бразилиҳо дар сарҳад заиф анҷом дода пасон дар рафти бозӣ низоу хархаша бардоштанд, ин аз аблаҳ будани онҳо дарак медиҳад. ҳамагон хуб пай мебаранд ки бозиҳои Аргентина ва Бразилия воқеиёти муҳимтарини ҳафта буд. Сар карда аз бозингарон то сарҳадбонону намояндаҳои оҷонсии миллии тандурустии Бразилия бояд корашонро дар сатҳи баланд ва бо масъулияти ҷиддӣ анҷом медоданд. Аз ҷониби дигар фаромӯш намекунем ки ин Амрикои Ҷанубист. Бовар дорам ҳадди ақал як маротиба дар умратон бо сериали Амрикои Ҷанубӣ вохӯрдаед. Тибқи анъанаҳои беҳтарини ин сериалҳо, агар бӯи драма ва фоҷиа набошад, бояд онро сохт ва пайдо кард. Сармураббии мунтахаби Аргентина Лионел Скалони пас аз бозӣ чунин ишора кард: бразилиҳо бояд дар ҷарони бозӣ чунин амал намекарданд. Дар рафти бозӣ ба чунин корҳо даст задан ин амали хуб нест. Ҳамаи аргентиниҳо бояд хуб пай баранд ки ман айни ҳол чӣ гуна эҳсосот дорам. 4 футболбози маро депорт карданиянд. Тибқи хабарҳо баъди қатъи рақобат, ҳайати мунтахаби Аргентина дар утоқи либосивазкунӣ ба ҷо шуда, дарро ба намояндаҳои пулис ва Анвиса кушода намехостанд. футболи Аргентина ва Бразилия як тараф монда, ин бозӣ ба филм мубаддал шуд. Воқеиёти ин бозӣ ҳодисаи дигарро ҳам дар худ ҷо доданд. Ин низои Месси ва Неймар мебошад. Ситораҳои асосии мунтахабҳои Аргентина ва Бразилия ба ҳамагон маълуманд. Аз Аргентина Лео Месси ва аз Бразилия Неймар бештар аз дигарон масъулияти баланд эҳсос карда бо намояндаҳои агентии миллии тандурустии Бразилия яъне Анвиса мулоқот карданд. Месси ва Неймар баъди қатъи бозӣ дар майдон монданд. Футболбози Бразилӣ Неймар баъд аз шунидани намояндаҳои пулис ки дар бораи қоидавайронкуниҳои 4 бозингари аргентинӣ мегуфтанд, чунин ишора кардааст: дар ин сурат ба мунтахаби Аргентина бояд мағлубият ҳисоб карда шавад. Чунин гуфтаҳои Неймар ба Месси писанд наомад. Ҳамлагари аргентинӣ сараввал ба тарафи намояндаҳои агентии миллии тандурустии Бразилия чунин гуфт: мо ҳайати мунтахаби Аргентина 3 рӯз дар Бразилия қарор дорем. Чаро дар ин 3 рӯз шумо ин мушкилиҳоро ҳал накарда, имрӯз дар ҷароини бозӣ ба чунин кор даст мезанед? Тамоми олам моро тамошо дорад. Баъди ин
гуфтаҳо низоъ ва танишҳои лафзии Месси бо Неймар идома ёфтанд. Ин низои онҳо то баромаданашон аз майдон идома ёфт. ҳангоми ба утоқи либоси васкунӣ рафтан Неймар ҳатто Мессиро бо дасташ тела дод, то дигар гапҳои ӯро атрофи гунаҳкор кардани намояндаҳои Анвиса ва полиси Бразилия нашунавад. طبق خبرها بعد از بازی حمله‌گر ارژانتین در مصاحبه‌اش چنین اشاره نموده تا اندمی که نیمار در PSG باشد من در این دسته بازی نخواهم کرد. یادآور میشیم که مسی و نیمار قبلا در بارسلونا یک جا بازی میکردند. امسال مسی با حیث آگنتی آزاد به PSG گذشت و این بازیگران باز شرف یک دسته را حمایت میکنند، اما برای وطن خود شده حتی دوستان جانی با همدیگر جنگ کردنشان ممکن است. دوستان شما در این باره چی فکر دارید؟ حتما فکر خود را در کامنت‌ها نویسید. با همین تمام باور دارم که ایجادکاری من با شما پسند میآید. لایک، کامنت‌ها و در کانال ناشنال را از یاد نبرید. با شما بود محمد گایروف. خیر در پناه الله.